салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз боз мо пайванд мекунем дар дарахти пантироза. ин лимони пантироза, лимоне ки калон калон мешавад. Пайванд мекунем. Дар ин ҷо мо ниҳоли памеларо ва ин пайвандам ба монанди пайванди себ мешавад. Инам искана пайванд мекунам ман. ҳозир тамошо кунед ман чӣ хел мекунам. Як нозукӣ дорад, аммо нозукиш дар охир тамошо мекунед. мо ҷои пайванд мекардагиамонро дуҷавон мекунем. баъд дар ин ҷо аллакай мана памелая пайвандаш. ин так пайванд, ин пайванди памела ва инро дар ин ҷо ҷой мекунем. ва чӣ хеле ки ман дар пайванди себ нишон додам да шумо, инам бояд ҳамин хел ҷой кунем ки як тарафи пӯсташ баробар биёяд. як тарафи пӯст бояд ба пӯст баробар биёяд ки пӯст ба пӯст ана пӯст ба пӯст баробар омад. дидед? ана мана пайванди мо хушрӯ иҷро шуд. акун инро мо ба ҳамин садови вар беқинош маҳкам мекунем. ҷои бурдагиамона ҳаво надроя, об надроя ва чӣ хеле ки дидед мана вазалин бурем ҳама маҳкам кардам. ягон ҷои кушодагиш намонд. аз болояш стреч пленка қатӣ метобонем нағз карда. стреч пленка то беқиноша рафт ки ягон ҳавоам надрояду обам надрояд. баъди ин мо скотч қатӣ закрепит мекунем. барои чи скотч қатӣ? барое ки клёнкае ки мо айта печондем ва клёнка хосияти мулоим шуданро дорад. скотч бошад меқапад, скотч намемонад вай мулоим шава ва то пайванди мо гирифтана ин скотч мо кӯмак мекунад. накун ман ба шумо як гуфтам ки ҳамиҷода як нозукӣ дорад. нозукиш ҳамин ки сари ҳамида мо пакет мекашем. мана ин пакета сари ҳамида мекашем. барои ин пакета камтарак нам мекунем. мана ман об чошидам. сари ҳамида пакет мекашем. барои чӣ? барои он ки мо барои ин цитрусовия, ин себ кушода мешавад, не ки ин цитрусовӣ намешавад кушода. мо инда парниковый эффект создавад бояд кунем. ва барои парниковый эффект кардан мо ана хеле маҳкам мекунем. скотч қат метавонем маълум мешавад. барг мекунад дар дрон. баъд скотчмона мекушоем. ҳозир ҳаво гарм шудааст. ин даруни лимонхона парник гармай. аллакай дар даруни 14 бошад. инҷо 25. мана парниковый эффект кардем да ин. дабошам намам обам нам кардем ва ёрдам кардем гирифтани проценти гирифтани инро мо зиёд кардем. манам хеле пайванд мекунад цитрусовиро. ин беғарз ин пайванд мо метавонем анҷа пӯстиша бардошта дар инҷа занем, ё ки пӯсти инҷа кушода дар таги пӯст занем. ҳар хелаш аст. садҳо намуд пайвандҳо ҳаст. ин ки бар кард мо албатта ба шумо нишон медиҳем. худоҳофиз шумо.